ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи ахборо бо тозатарин хабарҳо манзури шумо мегардонем. дар ҷаласаи 19-уми шӯрои машваратӣ оид ба беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ ки имрӯз таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шӯро муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор гардид, амалисозии тадбирҳо дар самти васеъ истифода бурдани иқтидорҳои энергетикӣ дар соҳаҳои гуногуни иқтисодиёти ҷумҳурӣ бо шарикони тиҷоратии ҷумҳурӣ ва кишварҳои минтақа, инчунин беҳтаршавии мавқеи кишвар дар арзёбии ҳисоботи пешбурди соҳибкорӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. Пешвои миллат зимни суханронӣ вобаста ба кунҳои дар ҷаласа зикр гардида ба вазорату идораҳо, масъулини дахлдор дастуру супоришҳо ва ба шарикони рушд тавсияҳои мувофиқ доданд. гузориши хабарнигорони мо. 20 феврал таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шӯрои машваратӣ оид ба беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаласаи 19-уми шӯро баргузор гардид. зимни баррасии масъалаҳои ҷаласа пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба амалисозии тадбирҳо дар самти васеъ истифода бурдани иқтидорҳои энергетикӣ дар соҳаҳои гуногуни иқтисодиёти ҷумҳурӣ бо шарикони тиҷоратии ҷумҳурӣ ва кишварҳои минтақа, беҳтаршавии мавқеи кишвар дар арзёбии ҳисоботи пешбурди соҳибкорӣ, таҳияи санади меъёрию ҳуқуқӣ оид ба тарғиби арзёбии самаранокии имтиёзҳои мавҷуда, тақвият бахшидан ба раванди ҷорӣ намудани технологияҳои пешқадами иттилоотӣ дар фаъолияти мақомоти давлатӣ ва муосилгардонии хизматрасонӣ ва танзими давлатии соҳибкорӣ ва дигар масъалаҳо ибрози назар намуданд. оид ба масъалаи якуми рӯзномаи ҷаласа рафти иҷрои қарорҳои шӯрои машваратӣ, гузориши котиби масъули шӯро, раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амвори давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳамрализода Фаррух шунида шуд. дар робита бо ин дарбораи ба роҳ мондани сабти электронии асноди ҳолати шаҳрвандӣ ва рақамикунонии бойгониҳо, таҳия ва пешниҳоди лоиҳаи нақшаи чорабиниҳои ҳукумат оид ба беҳтар намудани мавқеи кишвар дар арзёбии пешбурди соҳибкорӣ дар таҳрири нав, роҳандозии тартиби мустаҳқими ба қайдгирии давлатии шахсони ҳуқуқӣ ва соҳибкорони инфиродӣ, пардохти боҷи давлатӣ барои ба қайдгирии давлатии субъектҳои соҳибкорӣ ва андозҳо дар низоми онлайн бо истифода аз корти миллӣ, виза ва мастеркард, фаъол гардидани системаи электронии феҳристи ягонаи давлатии ӯҳдадориҳои гаравӣ барои ба қайдгирии гаравҳои молу мулки манқул ва қабули бастаи қонунҳо дар доираи ислоҳоти низоми созишҳои таъминшуда, ворид гардидани тағйиру иловаҳо ба кодекси андоз ва кодекси гумрук бо пешниҳоди дар маҷмӯъ 30 имтиёзу сабукиҳо барои беҳтар гардидани фазои сармоягузорӣ ва соҳибкорӣ иттилоъ дода шуд. тибқи банди дуюми рӯзнома муаррифии вазири молияи ҷумҳурии Тоҷикистон Файзиддин Қаҳорзода оид ба натиҷаҳои таҳлили масъалаҳои низоми андозмандию гумрукӣ ва самаранокии имтиёзҳои пешниҳодшаванда пешниҳод гардид. вобаста ба масъалаи сеюми рӯзномаи ҷаласа вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Нуриддин Саид роҷеъ ба натиҷаҳои таҳлил оид ба беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ ва соҳибкорӣ дар бахши маориф ва илм гузориш дод. оид ба масъалаи ниҳоии рӯзномаи ҷаласа котиби масъули шӯро, раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амвори давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон Фаррух Ҳамрализода баромад карда, масъалаҳои таҳлили рушди кластерӣ дар соҳаи агросаноатӣ, беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ ва бахши технологияҳои иттилоотиву телекоммуникатсиониро барои баррасӣ ба ҷаласаҳои оянда пешниҳод намуд, ки он аз ҷониби аъзои шӯро ҷонибдорӣ гардид. дар баррасӣ ва муҳокимаи масъалаҳои рӯзномаи ҷаласа инчунин вазири адлия Рустам Шоҳмурод, роҳбари намояндагии барномаи рушди созмони милали муттаҳид дар ҷумҳурии Тоҷикистон Пратибҳа Меҳта, роҳбари намояндагии Бонки ҷаҳонӣ дар Тоҷикистон раиси шӯрои ҳамоҳангсозии рушд Ян Питер Олтерс, намояндаи хазинаи кӯдакони созмони милали муттаҳид дар Тоҷикистон Лучиано Калестини, аъзои шӯрои машваратӣ аз бахши хусусӣ директори иҷроияи Иттифоқи ҳунармандони Тоҷикистон Нигина Икромова, аъзои шӯрои машваратӣ аз бахши хусусӣ директори ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди беҳамто Исломиддин Ҳакимов, директори муассисаи таълимии хусусӣ Литсеи раҳнамо Ҳакимниё Илҳомиддин ва дигарон баромад карда, андешаҳои худро вобаста ба масъалаҳои баррасишуда иброз намуданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шӯрои машваратии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаласаро ҷамъбаст намуда
вобаста ба нуқтаҳои дар он зикр гардида ба вазароту идораҳо, масъулини дахлдор дар солу супоришҳо ва ба шарикони рушд тавсияҳои мувофиқ доданд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо доираи васеъи намояндагони васоити ахбори оммаи давлатӣ мулоқот карданд. дар мулоқот роҳбарони шабакаҳои давлатии телевизион ва радиои тоҷикистон, кормандони эҷодию техникии телевизиону радиоҳои ҷумҳурӣ, сармуҳаррирони рӯзномаву маҷаллаҳои давлатӣ, ҳафтаномаҳои ҳизби халқии демократии тоҷикистон, намояндагони хадамотҳои матбуотии вазорату кумитаҳо ва идораҳои давлатии кишвар иштирок карданд. ҳадафи вохӯрии натиҷагирии фаъолияти васоити ахбори омма дар ҷомеаи муосир ҳамчун фишанги асосии тарғиби сиёсати давлату ҳукумати кишвар ва баррасии сатҳу сифати барномаҳои телевизиону радиоҳои давлатӣ ва матбуоти даврӣ буд ки зимни баромади худ президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо таҳлилҳои амиқ оид ба бурду бохти кори соҳа, ислоҳоти камбудиҳо ва ба мардум расонидани ҳадафҳои сиёсию стратегияи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон андешаронӣ карданд. таъкид гардид ки дар замони муосир ва раванди босуръату зудтағйирёбандаи ҷомеаи ҷаҳонӣ ва вазъи мураккаби сиёсӣ дар як қатор кишварҳои олам, намояндагони васоити ахбори оммаро зарур аст ки барои мардум ба таври фаврӣ расондани рӯйдоду воқеаҳоро фаъол бошанд. бо истифода аз тамоми шароити моддию техникӣ ва нерӯи зеҳнӣ бо таҳияи барномаҳои ҳадафрас бинанда, хонанда ва шунавандаи худро аз вазъи ҷаҳон огоҳ созанд. ба хотири ҳифзи амну субот ва ваҳдату ягонагии мардум, инчунин эмин нигоҳ доштан аз таъсири манфии беруна, барномаҳои нишонрас таҳия карда шавад. зимни суханронии худ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зикр карданд ки дар даврони соҳибистиқлолӣ аз ҷониби ҳукумати кишвар барои пур кардани фазои иттилоотӣ бо иттилоъ ва фароғат ғанӣ гардонидани мардум шабакаҳои нави давлатии телевизион ва радиоро таъсис дод. роҳбарият ва масъулини соҳаи телевизиону радио вазифадор гардиданд ки бо истифода аз тамоми имкону шароити мустоид ва рӯзноманигорони варзида барномаҳои баландмазмун баҳри тарғиби табиати кишвар, неъматҳои моддию маънавӣ ва дигар дастовардҳои мардумро васеъ инъикос намоянд. намояндагони васоити ахбори оммаро зарур аст ки бо ҳар як рӯйдоду воқеаҳои олам вокуниш нишон диҳанд ва маводҳои таҳлилиро таҳия ва пешкаш намоянд. сарвари давлат иброз доштанд ки шумо роҳбарони васоити ахбори омма бояд сипари боэътимоди ҳифзи манфиатҳои миллӣ, арзишҳои таърихиву фарҳангӣ, дастовардҳои истиқлолияти кишвари азизамон бошед, зеро васоити ахбори оммаи ватанӣ барои анҷом додани ин кор имконияти кофии зеҳнӣ ва техникӣ доранд. аз ҷониби давлату ҳукумат дар ҳамаи соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат дар доираи ислоҳоти бахшҳои барномаҳои давлатӣ таҳия гардидааст. инъикоси ҷараёни татбиқи ин барномаҳо низ аз рӯзноманигорон масъулияти дигарро талаб мекунад. таъкид гардид ки ҳангоми таҳияи барномаҳо бояд аҳли эҷод ба мазмуну муҳтаво, сатҳу сифати барномаҳо диққати аввалиндараҷа диҳанд. рӯзноманигорон бо омода кардани барномаҳои ҳадафрас якҷо бо аҳли ҷомеа метавонанд дар саҳми мубориза таҳти хатарҳои ҷаҳони муосир, бегонапарастӣ ва хуруфот баъзе гурӯҳҳои ашхоси ноогоҳ дар замири насли имрӯз ҷой додани ҳисси баланди ватандорию ватанхорӣ саҳми арзанда гузоранд. ҳамаи барномаҳо дар шабакаҳои давлатӣ бояд бо дар назардошти манофеи давлату миллат бо забони адабии тоҷикӣ ва сатҳи баланди касбӣ таҳия карда шаванд. таъкид гардид ки дар шароити имрӯзаи ҷаҳонишавӣ ва раванди ҷаҳонишавӣ вазъи мураккаби сиёсии минтақа ва ҷаҳон аз ҳар як фарди кишвар тақозо мекунад ки беш аз ҳар вақта огоҳ бошанд, зираки сиёсиро аз даст надиҳанд, вобаста ба рӯйдодҳои олам сари вақт чораандешӣ намоянд ва дар баъзе мавридҳо вокуниш нишон диҳанд. намояндагони васоити ахбори омма бояд ба мардум бинанда, шунаванда ва хонандаи худ мазмуну муҳтавои воқеии рӯйдодҳоро расонанд. дар тарғибу ташвиқи ғояҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, нишондиҳандаҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар дастуру сипоришҳои ҳукумат саҳмгузор бошанд. ҳамзамон бояд ба инобат гирифта шавад ки маводҳои воқеӣ бо таҳлилҳои амиқу рақамҳои дақиқ ва ҳадафрас таҳия гарданд. масъалаи фарогирии пахши барномаҳои телевизиону радиои давлатӣ дар саросари кишвар низ аз масъалаҳои муҳиму мулоқоти имрӯза буд, зеро таҳлилҳо нишон доданд ки барномаҳо ба таври пурра дар минтақаҳои ҷумҳурӣ пахш намегарданд. алҳол маошҳои телевизиони тоҷикистон 99%, сафина 84%, баҳористон 84% ва ҷаҳоннамо 75% ҳудуди мамлакатро фаро гирифтанд ки бо дар назардошти вазъият дар фазои иттилоотӣ қонеъкунанда нест.
аз ин рӯ роҳбари дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии тоҷикистон раҳмон озода эмомалӣ вазифадор гардиданд ки бо таъсиси комиссия бо салоҳият ва бо гузарондани мониторинг масъалаи пахши барномаҳоро дар саросари ҷумҳурӣ таҳлил ва барои ислоҳоти камбудиҳо чораандешӣ намоянд. Сарвари давлат аз тарғибу ташвиқи президент тавассути клипҳои мусиқӣ изҳори нигаронӣ карданд. Ба роҳбарияти кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон супориш доданд ки ба ҷои ин талошу заҳматҳои мардуми меҳнаткаши ҷумҳурӣ дастовардҳои арзандаи кишвар ва табиати зебову нотакрори сарзамини аҷдодӣ васеъ инъикос карда шавад. пешвои миллат таваҷҷӯҳи кормандони шабакаҳои телевизионию радиоро ба як қатор камбудиву мушкили ҳалталаб ҷалб карда, аз ҷумла таъкид доштанд ки инъикоси саривақтии ҳодисаҳо, рӯйдоду воқеаҳои олам дар телевизион ва радио то ҳанӯз суст ба роҳ монда шудааст. Аксар маврид журналистон бе тайёрии пешакӣ ба эфир мебароянд. Барномаҳои таҳлилӣ оид ба авзои ҷомеаи ҷаҳонӣ ва таъсири равандҳои геополитикии ҷаҳон ба Тоҷикистон умуман дида намешаванд. Тарғиби ҳунарҳои мардумӣ ва тарзи тайёр кардани таомҳои миллӣ воқеияти ҳолро нишон надодан, баръакс ба баъзе касбу ҳунарҳои мардумӣ назари рӯякӣ ва ғайрикасбӣ зоҳир мегардад. Омӯзиш ва тарбияи мутахассисони касбӣ дар Академияи васоити ахбори умум то ба ҳол натиҷаҳои дилхоҳ надодааст. сатҳи донистани забонҳои хориҷӣ дар телевизион ва радио хеле паст аст ва сабаби дар чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок накардани журналистон ин надонистани забонҳои хориҷист. намоишҳое ки ҳар ҳафта тамошобинон интизор шаванд қариб ки дида намешаванд ва шӯроҳои бадеӣ ва роҳбарони барномаҳои мусиқӣ бояд танҳо ҳунармандони касбиро иҷозати ба эфир баромадан диҳанд. президенти мамлакат баъди таҳлили пурраи вазъи соҳа ва боназаррушди таҳлили зикршуда ҷиҳати ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ сохтани фаъолияти васоити ахбори омма дар кишвар амалисозии як қатор чорабиниҳоро пешниҳод карданд. аз ҷумла барои ҷавобгӯ кардани муҳтавои барномаҳои телевизион ва радио ба рӯйдодҳои ҷаҳон, минтақа, кишвар ва ҳифзи манфиатҳои миллии Тоҷикистон, таҳияи барномаҳои ҷиддии таҳлилӣ бо ҷалби коршиносон ва идояи анъанаи таҳияи филмҳои телевизионӣ чораҳои иловагӣ андешида шаванд. дар шабакаҳои телевизионии давлатӣ бо намоиши барномаву филмҳои таъсиррасон, матлабҳои нишонрас ва фошкунандаи ҳадафҳои хатарбори ҳаракату созмонҳои террористиву экстремистӣ, инчунин наворҳои ҷавобгӯ ба ҳифзи манфиатҳои давлатдории миллӣ афзалияти бештар дода шавад. мунтазам барномаҳо оид ба кашфиёту ихтирооти ҷадиди илму техника, ташаккули ҷаҳонбинии васеъи илмӣ, ошкор кардани сабаб ва воқеиёти рӯйдодҳои олам таҳия гарданд. кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон сомонаҳои махсус барои пахш кардани хабару навидҳо дар байни муҳоҷирони тоҷик ва умуман тоҷикони бурунмарзӣ таъсис диҳанд. сарвари давлат таъкид доштанд ки бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани сифати барномаҳо, базаи моддию техникӣ ва омода кардани кадрҳои баландихтисоси соҳаи телевизион ва радио зарур аст ки барномаи рушди телевизион ва радиои миллӣ, инчунин барномаи рушди пахши телевизиони рақамӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2024 таҳия ва пешниҳод гардад. имрӯз дар саросари кишвар ба хотири истиқболи сазовори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи ҳукумати мамлакат ва соҳибкорони ватандӯст бунёди садҳо иншооти таъиноти гуногун идома дорад. аз рӯзноманигорон даъват ба амал оварда шуд ки дар вақти таҳияи маводҳо ва танҳо рафти сохтмон, балки ҳадафҳои созандаи давлату ҳукуматро ба бинанда расонанд. имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Шукурҷон Зуҳуров ҷаласаи навбатии иҷлосияи панҷуми маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати панҷум баргузор гардид. вакилони мардумӣ дар оғози иҷлосия пешниҳоди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи сараудитории палатаи ҳисобии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Одиназода Маҳмадиро ҷонибдорӣ намуда, протокол оид ба ворид намудани илова ба созишнома байни ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии Узбекистон дар бораи гузаргоҳҳои сарҳади давлатӣ аз 12 феврали соли 2002, қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйири иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи хоҷагидорӣ ва истеҳсолоти биологӣ ва қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи берун баровардан ва ворид намудани сарватҳои таърихию фарҳангиро мавриди баррасии ҳамаҷониба қарор доданд. дар фарҷоми иҷлосия вакилони маҷлиси намояндагон аз рӯи ҳамаи масъалаҳои баррасӣ гардида қарорҳои дахалдор қабул намуданд. идомаи барномаи ахбор. дар асоси амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ва бо мақсади баландбардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти ҳофизаи фарҳангӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, инкишофи
تحکیم احساس خودآگاهی خودشناسی با گرداندن ذخیره لغوی، تقویت جهانی معنوی و فعالگردانی دایره زباندانی در سال 2019 تحت سرپرستی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی برگزار می‌گردد. گزارش خورشید نجمی‌دین. дар озмун намояндагони қишрҳои гуногуни ҷомеа аз ҷумла хонандагону донишҷӯёни ҳамаи зинаҳои таҳсилот, инчунин магистрҳо, аспирантҳо, докторантҳо ва дигар шаҳрвандони мамлакат иштирок карда метавонанд. амри пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо номи фуруғи субҳи доноӣ аз чунин иқдомоте аст ки барои рушди маърифати ҷомеа, боло бурдани маънавиёти ҷомеа хизмати арзанда мекунад. зеро дар шароити муосир танҳо он миллатҳо ва он халқҳое рушд хоҳанд кард ки маънавиёт, маърифати баланд доранд. имрӯз дониш дунёро идора мекунад. аз ин хотир дар ин озмун таъкид шудани иштироки хосаи донишҷӯёну хонандагон ба ҳайси иштирокчии фаъол گمان میکنم که این زمینه ها را برای رشد آینده منبعدی تاجیکستان میگذارد. آزمون از 4 دور عبارت بوده تا ماه دکبر سال 2019 ادامه می‌یابد. دور یکم نیمه دوم ماه ایون در مرکز دهات و شهرک، دور دوم ماه ایول در مرکز ناحیه و شهرها، دور سوم نیمه دوم ماه نوامبر در مرکز ولایت ها و شهر دوشنبه و دور چهارم آزمون تا 20 دکبر سال 2019 در کتابخانه ملی تاجیکستان جمع بست می‌گردد. این امر یک تکان جدی می‌دهد برای رشد و گسترش بخشیدن کتابخانه نسل نورس، کتابخانه عموما مردم و یک اندازه آنها را بلند هم می‌سازد که در این مورد توجه خیلی زیاد باز بخصوص از جانب سرور دولت و امروزها ما واقعا هم می‌بینیم که در زمینه همین کار جوانان نورسان کوشش کرده استادند که روی به کتاب آورند. همین اقدام پیش گرفته دولت و حکومت از آن گواهی می‌دهد که و خوب است که از جانب نه تنها نسل کلانسال بلکه حتی جوانان هم دستگیری یافته ایستاده است. ما می‌بینیم هم در شبکه‌های تلویزیونی و در کتابخانه‌های جمهوریمان از جمله در کتابخانه‌های شهرمان که با مناسبت همین اقدام را تطبیق کردن چاره‌بینی‌های خیلی خوب گذرانده شده ایستادند. ҳар як довталабе ки дар озмун иштирок менамояд ба ҳайати комиссия ва ҳакамон маҳорату малака ва қобилияти аз худ кардан ва хондани ашъори адибонро пешниҳод месозад. аз ҷумла ба довталаб барои аъзои фаъоли китобхона буданаш низ хол дода мешавад. ба тарзи нақл ва оҳанги қироати иштирокчӣ хол дода мешавад. ба мавзӯъҳои инсондӯстӣ, хайру саховат, некию накӯкорӣ, ишқи поки инсонӣ, эҳсонкорӣ, дӯстию бародарӣ, ватану ватандӯстӣ, тоҷикистон ва сулҳу субот бартарӣ дода мешавад. довталаб дар аз худ кардан ва хондани осори адабиёти классикӣ, муосир, бачагона, шифоҳӣ ва хориҷӣ, тарҷума ва ё асл озод аст. довталаб метавонад аз намунаҳои эҷодиёти халқ, афсона, қисса, рубоӣ, достон, чистон, тезгӯяк, латифа ва ғайраҳо истифода намояд. озмун аз рӯи номинатсияҳои зерин гузаронида мешавад. номинатсияи аз ёд кардану хондани осори адибони муосири тоҷик, номинатсияи аз ёд кардану хондани ашъори бачагона ва афсонаву ривоятҳои халқи тоҷик, номинатсияи аз ёд кардану хондани осори адабиёти ҷаҳон. барои ғолибони ҷойҳои якум, дуюм ва сеюми озмун дар ҳама номинатсияҳо ба миқдори аз 13000 сомонӣ то 30000 сомонӣ мукофотпулӣ пешбинӣ шудааст. баҳори нозанин ба диёри мо наздик мегардаду сокинон бо рӯҳияи болида барои пазироӣ аз ин фасли накопай омодагиро дар ҳама самтҳо вусъат мебахшанд. чорабиниҳои гуногуни миллию мардумӣ ки хоси баҳору наврӯз мебошад дар ҳар хонадони тоҷик аз қабили тозакориҳо, омода намудани таомҳои гуногуни миллӣ ва вусъати корҳои саҳроӣ бараъло мушоҳида мегардад. гузориши хабарнигорони мо. баҳор яке аз фаслҳои зеботарини сол дар кишварҳои дунё ба шумор меравад ва ба муносибати фарорасии баҳор дар давлатҳои дунё иду маросимҳои халқӣ гузаронида мешаванд. дар тамоми дунё баҳорро фасли зеботарин ва фасли ризқурӯзӣ низ меноманд. баҳору наврӯз бо обу хок, марзубум ва рӯҳи тамаддунсози ниёгони мо пайванди азалӣ дошта, расму оинҳои он рамзҳое доранд ки аз замонҳои бостон то имрӯз рӯзгори мардуми фарҳангиву ободгар ва инсондӯсту таҳаммулгарои моро ҳамроҳӣ мекунанд.
баҳори тоҷикистони азизи мо баҳори зеботарини дунё аст. махсусан ба вилояти хатлон аллакай баҳор омадааст. мо шоҳиди он ҳастем ки аксари ниёлҳо дар масалан ноҳияҳои қубодиёну ناصر خسرو و غیره گل کردند و این ما رو بسیار فرحمند میکند و از طرف دیگر ما میبینیم که الکی بعد انجام سال 2018 مردمان شریف ولایت ختلان با آمادگی به بهار نو شروع کردند. از جمله بسیار کارهای مهمی را که برای انکشاف کشاورزی مساعدت میکردند به انجام رساندند. از میدان عمومی 305,000 هکتار زمین ها میدان 294,000 هکتار از شوشگاه خوشصفت برآورده شده است. در کشت تیرماهی و کشت سبزیجات بروقتی تا امروز در میدان 138,000 هکتار کشت غله‌دانگی ها سبزیجات بروقتی کارتوشکا اینچنین زراعت‌های خوراکچوروا گذرانده انجام داده شده است. بیداری طبیعت و خصوصا سنت‌های پسندیده جشن نوروز تقاضا می‌نماید که در برابر چاره‌بینی‌های جشنی از هر روزی مساعد بهاری عاقلانه و ثمرناک استفاده کرده برای کشت و کار بهاری و کاشتن دانه امید که فیض و نعمت خوان نوروزی ما میباشد کمر همت بندیم. دانشمندان در همه دور و زمانها از بهار و نوروز تحقیقات کرده این نکته را معین نمودند که چنین جشن در جهان نظیر خود را ندارد. بهار و نوروز همچون جشن‌های پیوندگر انسان با طبیعت از وسعت عمل‌های سازندگی و آبادکاری، سبزانیدن و پرورش نهال‌ها و بنیاد باغ‌ها عبارت است که در تمام مرحله‌های تشکل نوروز عجم مکمل گردیده مردم را به سوی چنین عمل‌های نیک هدایت کرده است. ایام بهار و نوروز که آغاز موسم کشت و کار میباشد، به این خاطر ساکنان کشور ما با آرزو و نیت‌های نیک آن را تجلیل نموده به کارهای صحرایی وسعت میبخشند. تورالی صاحب نظرов، پرویز سفرов برای برنامه اخبار. аллакай моҳи сеюм аст ки озмуни дастархонороӣ дар шаҳру ноҳияҳо гузаронида шуда дар раванди он намунаи ҳунари таомпазӣ ва дастархонороӣ пайваста намоиш дода шуд. ёдовар мешавем ки гузарондани ин озмун сароғоз аз рӯи низомномаи хос муқаррар гардида санъати баланди дастархонороӣ, сарфакорӣ ва намунаи беҳтарини ғизои солимро бояд муаррифӣ менамуд. аммо дар раванди гузарондани ин тадбири маърифатӣ дар аксару шаҳру ноҳияҳои мамлакат муқаррарот ва низомномаи озмун комилан риоя нагардида ба ҷои оростани дастархони намунавӣ ташкилкунандагон боз ба зиёдаравӣ дода шуда чорабиниро бо харҷи зиёд ва густурдани дастурхон бо ғизои душвор ҳазм шаванда дабдабанок гузаронданд. гузориши Аҳлиддини Нурулло. амалӣ гардидани қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон барои камхарҷ гузарондани ҷашну маросимҳо ва дигар чорабиниҳои оилавӣ такони ҷиддие бахшид. воқеан қабули ин қонун барои баланд бардоштани сатҳи зиндагиву рӯзгори мардум ва ободу зебо намудани кошонаи сокинони кишвар шароити мусоидеро фароҳам овард. дар заминаи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо мақсади муаррифии фарҳанги дастархонороӣ дар мамлакат озмуни дастархонороӣ баргузор карда мешавад. аллакай 3 моҳ аст ки ин озмун дар шаҳр ноҳияҳо гузаронида шуда дар рафти ин намунаи беҳтарини ҳунари таомпазӣ ва дастархонороӣ муаррифӣ гардид. ёдовар мешавем ки гузарондани ин озмун сароғоз аз рӯи низомнома муқаррар гардида санъати баланди дастархонороӣ, сарфакорӣ ва намунаи беҳтарини ғизои солимро бояд муаррифӣ менамуд. аммо дар раванди гузарондани ин тадбири маърифатӣ дар аксар шаҳру ноҳияҳои мамлакат муқаррарот ва низомномаи озмун комилан риоя нагардида ба ҷои ташкили дастурхони намунавӣ ташкилкунандагон боз ба зиёдаравӣ роҳ доданд ва чорабиниҳоро бо харҷи зиёд ва дабдабанок гузаронданд. هدف ازمون تطبیق نمودن امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان احیا نمودن فرهنگ ملی از جمله طعام‌هایی که به فراموشی رفته استاده اند. اینچنین معرفی کردن فرهنگ و تمدن طعام آماده نمودن گذشتگان ما به تمام جهانیان، اینچنین سیاحانی که به کشور ما تشریف می‌آورند. аз ҷумла озмуни дастархонороӣ дар ноҳияи рӯдакӣ бобоҷон ғафуров хилофи низомнома сурат гирифта дар раванди ташкили дастархон ба ҷои ғизои солиму намунавӣ баръакс хӯроки зиёду маҳсулоти гуногуни нонӣ аз қабили маҳсулоти қаннодӣ ба намоиш гузошта шуда буд ва умуман рафти озмун дар ягон шаҳру ноҳия дастархони мардуми тоҷик барои мисол ҳангоми субҳона хӯроки нисфирӯзӣ ва ё хӯроки шом муаррифӣ нашуд. натиҷаҳое ки ин озмун با خود دارد نتیجه های مهم هستند و نهایتاً به منفعت های شهروندان از جمله غالبان آزمون دسترخوان آنها همچون دسترخوان نمونوی من بعد در وقت برگزاری توی معرکه ها توصیه داده می شود، زیرا
منبر هنگام برگزار نمودن توی دامادی عروسی دستارخوان در معرکه های خرسندی باز هم کم خراجات و به اسرافکاری برگزار میگردد. باید گفت که مقصد از برگزاری آزمون مذکور احیا و ترغیب طعام‌های ملی، همگانی نمودن آن و بلند برداشتن معرفت دسترخوان‌رویی تاجیکانه میباشد. آزمون در 3 دوره گذرانده شده، اشتراکداران فعال آزمون با تحفه‌های پولی و مالی سرفراز گردانده میشود. به گفته مسئولان ساحه در جمهوری تاجیکستان دوام 3 سال آینده بیش از 30 فستیوال و نمایش و عید و آزمون‌های عنعنه و هنرهای مردمی تشکیل کرده میشود. در نتیجه حمله گروه سلاح به دستان به چند منطقه اهالینشین شتات کادونای نیگریا زیاده از 130 نفر به هلاکت رسید. سوختور در یک بنای استقامتی شهر گالیفاکس کانادا سبب مرگ 7 کودک شد. شرح خبرها از خارج مملکت. در منطقه لیژرانی کرانمانتن شویتساریا ترما فرامد. در نتیجه 12 لیژران زیر ترما ماندند. کارمندان خدمات نجاتدهی ضمن عملیات جستجویی 4 لیژران را از زیر برفتوده با جراحات گوناگون به بیرون برآوردند. طبیبان وضع سلامتی زخمیان را وزنی ارزیابی میکنند. در محل حادثه کارمندان خدمات داخلدار برای پیدا کردن بی‌نشان گشتگان با تکنیک‌های مخصوص فعالیت دارند. در یکی از راه‌های ولایت لغمون جمهوری اسلامی افغانستان در نتیجه ترک 6 نفر به هلاکت رسید. موافق معلومات وسایل اخبار عمومی محلی هنگامی که نقلیات از راه می‌گذشت مواد ترکنده به کار درآورده شده است. با گفته کارمندان مقامات پلیس تجهیزات ترکنده خودساخت را گروه‌های جنایت‌پیشه محلی در راه خوابانده‌اند. در جزیره سیسیلیا ایتالیا ولکان اتنا خروج کرد. چنگ و خاکستر ولکان مذکور در فضا پهن گردید. ولکان اتنا در دولت‌های اتحاد اروپا بلند و فعالترین به حساب می‌رود. دوام 2 ماه اخیر این مراتبه دوم است که فواره‌زنی ولکان اتنا به قید گرفته می‌شود. در شهر بنگالور هندوستان 2 هواپیمای آموزشی قواهای حربی هوایی این کشور به هم برخوردند. به سرنشینان طیاره‌ها میسر گردید که خود را هوا دهند، اما یک سرنشین از جراحت وزنین به هلاکت رسید. سبب به هم برخوردن طیاره‌ها به اشتباه راه دادن یک سرنشین ارزیابی می‌گردد. استفاده هر تکنیک و تکنولوژی معاصر طلبات و معیاری معین دارد. به ضرورت نباید تلفن موبیلی استفاده کرد. طبیبان اثبات کردند که هنگامی از 10 تا 60 دقیقه طریق تلفن صحبت کردن ارگانیسم شخص باید برای برقرار شوی 8-14 ساعت استراحت کند. تفصیلات بیشتر در گزارش عبدالحمید نظیر. متخصصان ساحه طب اثبات نمودند که در 2 ساله اخیر بیماری‌های قلب، سرطان، درد سر، چرخزنی سر، خسته شوی، پس شدن فعالناکی خاطره و چندین بیماری‌های به این مانند به مراتب افزایش یافته است که یکی از عامل‌های اساسی آن استفاده به مورد تلفن موبیلی میباشد. یکی از عامل‌های اساسی که به این بیماری‌های اساسی آورده میرساند این تاثیر از معیار زیاد استفاده بردن تلفن‌های موبیلی میباشد که به ارگانیسم انسان با تاثیر نورهای ضررناک اولترابنفش تاثیر کرده ساختار حجایره‌های ترکیبی تمام ارگانیسم را دیگرگون می‌سازند که در نتیجه زیاد پیدا شدن بیماری‌های سرطان می‌گردد. اگرچه امروز حیات روزمره مردم به استفاده تلفن موبیلی غیر امکان است، می‌باید شهروندان مملکت خاصتا کودکان و نوجوانان که در ایام انکشافیابی قرار دارند از استفاده تلفن همراه خودداری نمایند. عالمان اثبات نمودند که ارگانیسم کودک هنگام استفاده تلفن موبیلی بیشتر از کلانسالان ضرر می‌بیند. کودکان امروز بیشتر تلفن را برای بازی استفاده می‌برند که عملی آنها به خیره‌شوی چشم آورده می‌رساند. در برابر این کودک زود خسته شده، روحیش نااستوار گردیده، در نتیجه تیز عصبانی و بد معامله می شود. از این رو هر یک والدین را ضرور است که برای سلامتی فرزند خویش بی‌طرفی ظاهر نکند. برای کودکایی که تا سنی معین مثل تلفن موبیلی عموما استفاده بردن ممکن نیست. برای چی؟ برای که آنها در انکشافیابی هستند، در تشکل عضوها است، عضو بیرونی، عضو داخلی کودک. برای مادرانی که حامله دار هستند، یعنی در انکشافیابی جنین، برای وی تلفن موبیلی عموما استفاده بردن ممکن نیست. متخصصان میگویند نفرانی که از تلفن موبیلی بسیار استفاده میبرند موج نورهای الکترومغناطیسی آن آهسته آهسته تاثیر خود را میرساند. بنا به تحقیقات عالمانی ساحه مگنیتوبیولوژی هنگامی صحبت بیش از 25 دقیقه طریق تلفن موبیلی در یک روز انسان به درد سر گرفتار شده خستگی و کم حرکتی را احساس میکند. تلفن موبیلی را نباید از 10 دقیقه زیادتر استفاده برد. این ماکسیمالی است 10 دقیقه. مثال
با تلفن موبیلی دراز گپ زدن شرط نیست. جوانایی که میبینیم در کوچه از یک طرف گوش میماند، این گوش گرم میشد با از طرف گوش دیگر میماند که این تمام وای عضوهای شنوایی رو یعنی گرم میکند، میتفساند، مغز، سر، بینی، چشم یک طرف ضرر میرساند. استفاده تکنولوژی معاصر از جمله تلفن موبیلی از شهروندان معرفت بلند، فرهنگ استفاده بری و قاعده و معیار معین را طلب می نماید. عبدالحمید نظیر، مهروزی جمعه، نقدم نورعلی، اخبار. ҳамасола дар ҷаҳон дар натиҷаи истеъмоли тамоку 6 миллион нафар ба ҳалокат мерасад ки аз ин теъдод беш аз 1,5 миллионашро занон ташкил медиҳад. гузориши зоҳиршоҳи тағоймурод. дар тоҷикистон 20% истифодабарандагони сигарро мардон ва 0.4% дигарро занон ташкил медиҳад. 1% истифодабарандагони сигарро писарон ташкил медиҳад ки ин нишондиҳанда нисбат ба занҳо бештар аст. узви наврасон, кӯдакон ва занон инҳо ҳассосияташон ҷудо баланд аст. агар марди калонсол агар 1-2 сигарет ба ягон таъсири манфӣ нарасонда бошад, лекин наврасон ва кӯдакон ба занон ба ҳамин 1-2 дона сигарҳо аллакай таъсири манфӣ мерасонад. барои ҳамин ин ташвишовар аст. тибқи як назарсанҷии ғайрирасмӣ ҳамарӯза дар яке аз марказҳои савдои пойтахт беш аз 20 қутии сигор фурӯхта мешавад ва бештари талабгорони сигор ҷавонон мебошанд. агар нархи миёнаи як қутии сигор 6 сомонӣ бошад ва он дар як рӯз истифода гардад, дар як моҳ истеъмолкунандаи сигор 180 сомонӣ сарф менамояд. вақте ки кас ба сигаркашӣ сар кард, ба ҳамин вобастагӣ ба никотин пайдо мешавад. агар имрӯз шахси сигаркаш 1-2 сигор дар рӯз кашад, рӯзҳои оянда аз сабабе ки ба никотин вобастагӣ пайдо мешавад, сигаркашӣ миқдоран зиёд мешавад. истифодаи тамоку хусусан сигор шахсро оқибат ба марг оварда мерасонад. нафаре ки доимо сигарро истифода мекунад, тибқи таҳқиқи олимони соҳаи тандурустӣ ба бемориҳои раг, шуш, дил ва асаб гирифтор мешавад. созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ иттилоъ медиҳад ки бар асари истеъмоли тамоку дар 6 сония як нафар нобуд мешавад. бемориҳои саратони шушҳо дар шахсоне ки сигор мекашанд нисбатан бисёр ҳастанд дар шахсоне ки сигор намекашанд. вақте ки бемор шудед ё ки бемори гирифтори саратон шудед ё ки бемори музмини обструктивии шушҳо шудед, ин аллакай бемориҳое ки ба табобат хеле мушкилӣ меорад. бо мақсади пешгирии бемориҳо ва ҳифзи саломатии аҳолӣ соли 2011 дар кишвар қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи маҳдуд намудани истифодаи маҳсулоти тамоку ба тасвиб расид. برنامه را ادامه میدیم. در تعلیم و تربیت فرزند سه نهاد اساسی پدر و مادر، مکتب و جامعه نقش اساسی دارند. برای درست به وای رساندن نسل آینده ساز و دارای دانش و مهارت بلند ضرور است از آوانی خوردی مسئولیت بزرگ را احساس کرد. تفصیلات بیشتر در موضوع خبرنگاران ما. бо мақсади шиносоӣ аз раванди таълиму тарбия, назорати сатҳу сифати таълим ва донишандозии фарзандон дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 24 ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе бо иштироки намояндагони Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Раёсати маорифи шаҳри Душанбе ва падару модарон вохӯрии мақсаднок доир гардид. дар ҷамъомад оид ба татбиқи амалии Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд андешаронӣ сурат гирифта таъкид гардид ки ҳастанд ҳолатҳое ба монанди содир гардидани ҳуқуқвайронкунӣ ва баъзе ҷиноятҳо аз ҷониби наврасону ҷавонон аксаран аз бемасъулиятии падару модарон дар самти риоя нагардидани баъзе аз меъёрҳои қонуни мазкур шаҳодат медиҳад. гуфта шуд ки ҷиҳати ба роҳи дуруст роҳандозӣ кардани наврасону ҷавонон ва дар ниҳоди онҳо ҷой намудани ҳисси худшиносию худогоҳии миллӣ, ниҳодҳои марбута дар ҳамбастагӣ метавонанд ба натиҷаҳои назаррас ноил гарданд. вобаста ба коҳиш додани сатҳи ҷинояткорӣ дар байни наврасону ҷавонон, хусусан мактаббачагон, ҳамкории волидайн бо мактаб хуб ба роҳ монда шавад, то ки қишри ояндасози ҷомеа дар рӯҳияи хештаншиносӣ ва ватандӯстӣ ба воя расанд. дар вохӯрии бандҳои алоҳидаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд шарҳу тавзеҳ дода шуд. ин бори дигар волидону омӯзгоронро водор месозад ки дар таълиму тарбияи фарзандон масъулиятшинос бошанд, пайваста ба
ахлоқу одоби фарзандони худ диққати ҷиддӣ зоҳир намоянд, зеро мактаб, оила ва ҷомеа дар тарбияи насли наврас ва таъмини ояндаи дурахшони фарзандон масъулияти гаронеро бар дӯш доранд. имрӯзҳо бахшида ба солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар ташкилоту идора ва муассисаҳои олии таълимӣ чорабиниҳои тарғиботӣ гузаронида мешавад. чунин як чорабинӣ дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон ба номи Саидмумин Раҳимов баргузор гардид. гузориши хабарнигорони мо. бахшида ба 26-умин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи кишвар дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон ба номи Саидмумин Раҳимов мусобиқаи варзишӣ ва ҷамъомад бо иштироки намояндагон аз вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон ва омӯзгорону донишҷӯён доир гардид. дар мусобиқаи варзишӣ зиёда аз 2000 донишҷӯён аз 16 факултаю кафедраҳои донишкада иштирок карда миёни ҳам рақобат намуданд. сабқати донишҷӯён дар риштаҳои варзишӣ, волейбол, футболи хурд, шоҳмот, гӯштини миллӣ, зудо ва самбо, дастӣ, як ҳарбаҳои шарқӣ ва чавгонбозӣ гузаронида шуд. мусобиқаи мазкур тӯли 3 рӯз идома ёфта дар ҷанбаст беҳтарин варзишгарон ва дастаҳои ғолиб бо медал ва ифтихорномаҳо қадрдонӣ карда шуданд. ҳадаф аз баргузор намудани мусобиқаи варзишӣ дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ тарбия намудани насли ҷавон, тарғиби тарзи ҳаёти солим, оммавигардонии варзиш ва таҳкими дӯстӣ миёни ҷавонони кишвар мебошад. инчунин дар идомаи ин чорабинӣ вохӯрӣ намояндагони вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон бо донишҷӯёни кафедраи ҳарбӣ донишкада баргузор гардид ки дар он доир ба таърихи таъсисёбии артиши миллӣ сухан гуфта зикр доштанд ки артиши миллӣ барои пойдории сулҳу субот дар тоҷикистон саҳми бориз дорад. аз ин рӯ ҷавонон сипари боэътимод барои ҳифзи марзу буми кишвар мебошанд. дар чорабинӣ аз ҷониби вазорати мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон ва раёсати донишкада ба як қатор омӯзгорони фаъоли кафедраи ҳарбӣ барои саҳми арзанда гузоштан дар таълиму тарбияи ҷавонон ва дар рӯҳияи ватандӯстию хештаншиносӣ тарбия намудани онҳо бо сипосномаю ифтихорнома ва тӯҳфаҳои молию пулӣ сарфароз гардонида шуданд. дар ноҳияи масҷои вилояти Суд бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ марҳилаи якуми мусобиқаи варзишӣ оид ба гӯштини миллӣ дар сатҳи маҳал баргузор гардид. гузориши хабарнигорони мо. дар мусобиқаи гӯштини миллӣ ки дар иртибот ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳияи Масҷоҳ баргузор гардид, 60 нафар варзишгар аз ҷамоати деҳот ва шаҳрак иштирок доштанд. иштироки фаъолонаи варзишгарон дар ин мусобиқа аз таваҷҷӯҳи бештар доштани онҳо ба гӯштини миллӣ шаҳодат медод. сабқат байни варзишгарон аз рӯи 9 вазн сурат гирифта, ҳар иштирокчӣ барои ба даст овардани ғолибият тамоми маҳорат ва нерӯи худро истифода намуданд. мусобиқаи гӯштини миллӣ дар асоси нақшачорабиниҳои бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия ташкил карда шуда, ҳадафи он тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим ва дарёфти варзишгарони бо маҳорат мебошад. имрӯз дар ноҳияи Масҷоҳ марҳилаи якуми мусобиқаи ҷумҳуравӣ оид ба гӯштини миллӣ бахшида ба таҳлили иди Наврӯз баргузор гардида истодааст. ҳадаф аз баргузории мусобиқаи мазкур тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим, дӯстӣ миёни ҷавонон ва муайян намудани дастаи якачини ноҳия ба шумор меравад. рафти баргузории мусобиқаро доварони соҳибтаҷриба назорат карда, ғолибонро одилона муайян карданд. аз рӯи ҷанбасти мусобиқа аз шумораи умумии иштирокчиён 40 нафар бо тӯҳфаҳои таъсиснамудаи кумитаи тадорукот қадрдонӣ карда шуданд. бояд таъкид намуд ки дар ноҳияи Масҷоҳ сол ба сол таваҷҷӯҳи ҷавонон ба варзиш, махсусан гӯштини миллӣ бештар гардида, онҳо дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок карда, ҷойҳои ифтихориро ишғол менамоянд. тибқи иттилоъ 16 нафар ғолибони даври ноҳиявии мусобиқаи гӯштини миллӣ ба даври вилоятӣ роҳ ёфтанд. Нуриддини Қурбон, Илҳомиддини Карим аз ноҳияи Масҷоҳ барои барномаи ахбор. бинандаҳои азиз, чунин буданд хабару гузоришҳое ки то ин лаҳза ҳамкорони мо омода намуданду манзури шумо намудем. тансияту хунобод бошед.